Федератсияи футболи шаҳри Душанбе дар ҳамбастагӣ бо Лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон чун анъана имсол низ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол миёни кӯдакон таҳти унвони «Футбол барои ҳамаро» бо шукӯҳ шаомати хос баргузор намуд. Чорабинии варзишӣ бахшида ба гиромидошти хотираи президенти фахрии Федератсияи футболи Тоҷикистон Суҳроб Қосимов доир гардида беҳтарин дастаҳои наврасонро ба ҳам овард. Дар мусобиқа 28 даста ширкат намуда рақобатҳо дар се гурӯҳи синну солӣ миёни кӯдакони то 7, 9 ва 11 сола сурат гирифтанд. Наврасон маҳорати техникию тактикӣ ва шавқи беандозаи худро ба футбол дар фазои дӯстона ва солимии варзишӣ нишон доданд. Бозиҳои нахуст ба таври гурӯҳӣ доир гардида сипас дастаҳои беҳтарин ба марҳилаи плей-оффро хат гирифтанд. Дар ин марҳила мубориза барои зинаҳои ифтихорӣ боз ҳам пуршидатар гардида ҳар як дидор ҷолибу тамошобоб ҷараён гирифт. Истеъдоди наврасон ва хоҳиши онҳо барои расидан ба пирӯзӣ бори дигар собит сохт ки футбол миёни насли наврас маҳбубияти хоса дорад. пас аз анҷоми рақобатҳо дар толори мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзиш оид ба намудҳои якарба маросими ҷоизасупорӣ доир шуд. Дар маросими ҷамъбастӣ масъулини Федератсияи футболи шаҳри Душанбе, мураббиён, собиқадорони футболи меҳан ва меҳмонон ширкат намуданд. Чунин мусобиқаҳо барои рушди футболи кӯдакону наврасон, тарбияи истеъдодҳои нав ва таҳкими тарзи ҳаёти солим заминаи мусоид фароҳам меорад. Аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон ва Федератсияи футболи шаҳри Душанбе як қатор аз бозигарони беҳтарин дар гурӯҳҳои гуногуни синну солӣ бо ҷоизаҳои махсус қадрдонӣ шуданд. Миёни бозигарони то 7 сола дастаҳои насл 2 ва насл зинаҳои сеюм ва чорумро соҳиб гардиданд. Дар ҳамин гурӯҳ дастаи Ювентус мақоми дуюмро касб карда, тими мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ба унвони қаҳрамонии мусобиқа ноил шуд. Дар гурӯҳи то 9 сола дастаи Душанбе як ҷои сеюмро ишғол намуд. Тими Спарта соҳиби медали нуқра гардида, мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ нишони тиллоро ба даст овард. Миёни бозигарони то 11 сола бошад, мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ мақоми сеюмро гирифт. Бозигарони тими насл бо медалҳои нуқра сарфароз шуда, ҳайати дастаи Ювентус 2 ҷои аввалро соҳиб гардид. Ба иттилои масъулин, мусобиқаи футбол барои ҳама сола баргузор гардида, барои оммавигардонии футбол ва ҷалби ҳарчи бештари кӯдакон ба машғулиятҳои мунтаззами варзишӣ нақши муҳим мебозад.